9 сентябри соли 1991 дар таърих бо хатҳои заррин сабт гардидааст. зеро он рӯз Тоҷикистон истиқлолияти худро ба даст овард. маҳз истиқлолият буд ки ба мардуми тоҷик имкон дод ватани худро соҳибӣ карда бошем, давлатдории миллии худро барпо созем. ҳамватанони азиз, ҳар кадоми шуморо бо ин ҷашни бузурги миллӣ, бо 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи худ ва аз номи гурӯҳи наворбардорони Фирӯзпуро самимона муборакбод намуда, бароятон рӯзгори ободу осуда, дастархони пур аз нозу неъмат ва орзуи онро дорем ки бигзор осмони Тоҷикистон ҳамеша софу беғубор ва дар Тоҷикистон ҳамеша сулҳ, ваҳдат пойдор бошад. бори дигар рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муборак, ҳамватанони азиз.